Салом дӯстон, Суперлига зур баромад. Тавре ба шумо маълумот додем рӯзи 21 декабр Судии Аврупоӣ қарори ниҳоии худро дар мавриди лоиҳаи Суперлига мебарорад. Суперлига бо УЕФА судбозӣ карданд. Дар ин судбозӣ Суперлига ва раисони онҳо ғолиб шуданд. Судии Аврупоӣ чунин қарор баровард: УЕФА ҳақ надорад ки ҳамаи мусобиқаҳоро монополия кунад. Дастҳои Аврупоӣ ҳақ доранд ки дар дилхоҳ мусобиқа иштирок намоянд. Ин маънои онро дорад ки футбол ба он шакле ки мо медонем пурра тағйир меёбад. Грандҳои футболӣ мусобиқаи расмии худро ташкил менамоянд. Мо имрӯз фақат дар бораи ҳамин мавзӯъ фикру андешаҳои худро баён медорем. Лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дар даври 18-уми Премер-лигаи Англия Ливерпул дар майдони худ Арсеналро пешвоз мегирад. Ин рақобат рӯзи 23 декабр дар майдони Энфилд хоҳад гузашт. Оё шогирдони клуб метавонанд ғолиб шуда мавқеи якумро ба худ баргардонанд? Прогнози ман дар ин бозӣ ғалабаи Ливерпул бо коэффициенти 2/10. Барои бозам шавқвартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксия даромада дар ставка без риска ба ғалаба ва ё мусовии дилхоҳ даста то $50, яъне то 400 сомонӣ натарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участия в аксияҳро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Проекти Суперлига расман метавонад ба кори худ оғоз кунад. Айни замон танҳо ду даста иштирокчии Суперлига ҳастанд. Инҳо Реал Мадрид ва Барселона мебошанд. Ин ду даста аз Суперлига даст накашиданд. Дастҳои дигаре ки аз оғоз иштирокчии лоиҳа буданд ба навбат худро қафо кашиданд. Дастҳои Барселона ва Реал Мадрид дар андешаи худ устувор монда ва аз идеяи иштирок дар лоиҳа даст накашиданд. Акнун сарпарастони Суперлига бояд ба дастҳои номбурда маблағ бидиҳад. Гап сари пули калон меравад. Аз аввал маълум буд ки дар Суперлига пули калон чарх мезанад. Акнун Барселона ин маблағро истифода карда метавонад бархе аз мушкилиҳои молиявии худро ҳал кунад. Реал ҳам аз ин мушкилиҳо ори нест. Агар мадридиҳо соҳиби пули калон мешуданд, барои мавқеҳои мушкилдори даста айни замон маблағ ҷудо мекарданд то чанд бозингари нав харанд. Аммо Перес ба Анчелоти пул намедиҳад, чунки нест. Акнун ин мушкилӣ метавонад бартараф шавад. Дастҳои дигар ҳам оҳиста оҳиста ба Суперлига ҳамроҳ мешаванд, чун дигар на чифирин ва на кафеин ҳаққи манъ кардани ягон проектро надоранд. Биёед дар мавриди ин лоиҳа каме андеша кунем ва пешгӯӣ кунем ки он чӣ гуна сурат мегирад. Баъди қарори баровардаи суд намояндаҳои Суперлига боз як эълони дигар карданд ки ба мухлисон хеле писанд омад. Гап сари он меравад ки намояндаҳои Суперлига ваъда доданд ки ҳамаи бозиҳои Суперлига бепул пахш карда мешаванд. Бояд донист ки ҳар як мусобиқа нархи муайяни худро дорад. Пеш аз оғоз шудани он телевизионҳо ва радиоҳо ва умуман васоити ахбори омма ин мусобиқаҳоро мехаранд. Дар замони муосир барои телевизионҳо дуздӣ кардани мусобиқаҳо ва нишон додани онҳо тақрибан номумкин аст. Барои ҳамин Премер-лига, Лига, Лигаи чемпионҳо ва дигар мусобиқаҳо бо пули калон харидорӣ карда мешаванд. ҳамаи мусобиқаҳо ба ширкатҳо ва корпоратсияҳои бузург бо пули калон фурӯхта мешаванд. Ин ширкатҳо баъдан ба телевизионҳо ва дигар васоити ахбори омма мусобиқаҳоро мефурӯшанду пули худро мебароранд. Чун Суперлига ваъда додааст ки бепул бозиҳоро пахш мекунад, пас фикр кардан лозим аст ки аз ҳисоби чӣ. Албатта пули калон дар Суперлига хоҳад буд, вале барои пахши ҳамешагии бозиҳо пули хеле калон лозим аст. Як пешгӯӣ дар ин маврид чунин аст: арабҳо тамоми кӯшишро барои иштирок дар Суперлига хоҳанд кард. Чун Суперлига бояд истораҳоро дошта бошад, имконияти иштироки дастҳои арабӣ меафзояд. Ин маънои онро дорад ки арабҳо барои ширкат кардан дар лоиҳа омода ҳастанд пули калон бидиҳанд. Барои ҳамин пули додаи арабҳо метавонад ҳам барои пахши бозиҳо ва ҳам барои додани маблағ ба дастҳои иштирокчӣ бирасад ва зиёдатӣ кунад. намояндаҳои Суперлига дар бораи пул додан ҳам ба дастҳо ҳам ҳарф заданд. Мо ба ҳамаи дастҳои иштирокчии проекти Суперлига маблағи калон медиҳем. Ин ваъдаи калонҳои Суперлига аст. Ваъдаҳо аз ҳад зиёд шуданд. Бошад ки ҳамаи онҳо иҷро шаванд. Бечораи УЕФА акнун чӣ кор хоҳад кард? Дар УЕФА тартиби баргузории Лигаи чемпионҳоро иваз карданд то диққат ба он зиёд шавад. Акнун таваҷҷӯҳ ба Суперлига бештар мешавад. Аммо ин дар назария аст. То ҳол маълум нест ки Суперлига чӣ гуна мегузарад. Оё дастҳои топ розӣ мешаванд то дар
он иштирок кунанд ё ин ки на. Акнун тасаввур кунед ки дастаҳои АПЛ дар ин мусобиқа чӣ гуна ширкат мекунанд. Мисол АПЛ ба Ливерпул мегӯяд ки 4 тарафат қибла хоҳӣ дар Суперлига иштирок кун, хоҳӣ дар Медиалига, аммо дар Премер-лигаи Англия иштирок намекунӣ. Акнун худатон қазоват кунед ки Ливерпул Премер-лигаи Англияро интихоб мекунад ё мусобиқаҳои дигарро. Дар мисоли Ливерпул метавон дилхуд дастаи топро ишора кард. Аммо як чиз аён аст, Бобои Перес УЕФА-ро як кор кард. То ҳамин дам Чеферину дигарон бо садои баланд мегуфтанд ки ягон Суперлига намешавад. Акнун Перес ва Лапорта метавонанд дӯстони дигарро барои худ пайдо карда оҳиста-оҳиста масъалаи Суперлигаро бинанд. Чанд даста дар ин кор ба Бобои Перес хуш нестанд. Мисол ПСЖ намехоҳад дар ин кор иштирок кунад. Президенти даста ҳатто аз клубҳои дигари Аврупо бар муқобили Суперлига имзо ҷамъ карда истодааст. Мақсади ӯ акнун номаълум менамояд. Чун суди аврупоӣ қарорро ба нафи Суперлига баровард. Насир Ал-Хилайфӣ чӣ кор карда метавонад? Ҳеҷ чиз. Ӯ албатта пули калон дорад, вале Суперлига ва тарафи молиявии он аз ӯ вобаста нест. Перес бар УЕФА пирӯз шуд. Пул ёфтан барои ӯ бояд мушкилӣ нашавад. Ювентус ҳам аз бозӣ аллакай баромад, вале Пересу Лапорта ҳатман тарафдорони худро пайдо мекунанд. Шумо дӯстон дар бораи ин мусобиқа чӣ фикр доред? Мехоҳед ки Суперлига таъсис ёбад ё ин ки бе ин мусобиқа футбол аҷиб аст? Ақидаи худро дар ин бора дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.